мавзӯе ки имрӯз интихоб кардем чунин унвон гирифтааст: марҳилаи гузариши сину солии кӯдак. То ҳатто фарзандашон характерашо намедонанд гӯям бовар кунед. Ман тува ҳам модарат, ҳам хоҳарат, ҳам дугонат ман. Агар каме вақти кунҷковӣ мо чизи дар кориша дода натавонем, вай худаш нафаҳмида ҳамон чизи дар кориша аберин мегирад. ҳозир духтароям шӯх шудагӣ тезтар ба балоғат мерасанд. Ё ман худам тува ёрдам метиҳам, гуфта ман ба вай наздиктар шудам. Агар мо фақат масъулияту назорат кунему, ҳурмат эҳтироми фарзандро бояш ҷойш ба намонем, вай амалӣ намегардад. Ба фарзандаш чунон ҳамла кард ки ту сири хонаи маро гуфтӣ. нисбати ҳар як ҳамин ноболиғони ҷиноят содир карда нисбатан парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудагӣ. дар ҳамин давраи гузариш азияти аз ҳама зиёд ба дӯши наврас мефарояд.